маро одами бойтарини дунё мегӯянд. мошинҳои қимматтарин, костюмҳои фармоишӣ дорам. бойгарие ки ҳар як шахс орзу мекунад. хизматгори шахсӣ дорам ки дар ҳама ҷо бо ман аст. номи ман Стив ва даромади ман $900 миллион. шояд шумо дар ҷои ман будан мехоҳед? ҳар як шахс мехоҳад инро. албатта ки намехоҳад. шумо маро бинед? бубинед. бубин чизҳои доштаи маро. инро ман кор кардам. касе ба ман кӯмак накард. ҳамаш меҳнати худам. чизе ки хоҳам як сухан. ман киям? ёв, Стив дар хонааш, миллионере ки худаш кор кардааст. дар пасаш хизматгораш, ҷаноби Стив оғо. фариди. ман. ҷаноб, занги муҳим. бандам. ин духтури шумост. ҷавоби ташхисҳо. алло, Стив, намедонам ба шумо чӣ хел гӯям, лек шумо дар марҳилаи варамкунӣ қарор доред. Не, ин номумкин аст. натиҷаи ташхис ин аст, ки ҳамагӣ 4 ҳафтаи умратон мондааст. мегӯяд 4 ҳафтаи дигарам мондааст. ман мутаассифам, Стив, лек аз дасти ман дигар чизе намеояд. ҳамаи бойгариамро медиҳам. илтимос, духтур, мутаассифона. ҳатто ҳамаи пулҳоятон кӯмак намекунанд. илтимос, инро ба ман раво набинед. дилам. ҳамааш ба охир мерасад. пулҳоям, дороиям, ҳамааш меравад. илтимос, духтур. ҳеҷ гуна пулҳоят туро аз марг наҷот намедиҳанд. шукргузор бош аз ҳар чизе ки худо бар ту додааст. ҳамеша хоксор бош.